مادرم حرفی بزن که تشنه لالاییم، من که جان میدم برایت همدم تنهاییم، من همیشه کودکم آغوش تو جای من است، من اگر خوبم دایت پشت دنیای من است. بوسه بر دستان گرمت میزنم شاه دلم، با حضورت خانه روشن میشود ماه دلم، هرچه میخواهد دلم پیش تو پیدا میشود، این همه خوبی چجوری در دلت جا میشود. مادر همه جان و تنم، شوق نفس کشیدنم، به موی تو قسم تویی دلیل زنده بودنم. مادر همه جان و تنم، شوق نفس کشیدنم، به موی تو قسم تویی دلیل زنده بودنم، دلیل زنده بودنم. Ассалому алайкум, бинандаҳои азиз, тамошобинони азизи мо. Имрӯз ҷамъияти табрикотии Шаҳнон дар маҳаллаи Гулистон барои табрик кардан ба хонаводаи Олимбобо омадем. Имрӯз ҷашни зодрӯзи Кибриёхоларо ҷашн гирифта истоданд. Имрӯза табрикотро аз мусофират аз номи келинашон, аз номи Иродоитӣ омода кардаем ва аз номи се фарзанди азизашон, аз номи аҳли оилаашон табрик мекунем. Ин лаҳзаҳои хурсандиро ҳамроҳи шумоён ба ҳам мебинем. Бо мо бошед, рафтем. روزای با غم مادر، بعد از خدا تنها امیدم مادر، من با دعای راضی من. Ассалому алайкум, меҳмонони азиз. Ассалому алайкум, падарон, модарони меҳрабон, меҳмонони хонаводаи Олимбобо. Ҳамаи шумоёнро ба ҷашни зодрӯзи Кибриёхола ва бо моҳи шарифи Рамазон табрик мекунем. Барои мо Кибриёхола нозим ҳастанд ва Олимбобо. Олимбобо бед шумоёнашон ба ата қарсак бизанем барояшон. Марҳамат. Кибриёхола наздиктар бисед. Ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Олимбобо аз шумо. Кибриёхола зодрӯз муборак. Рӯзи таваллудро муборак бод мегӯем. Кибриёхола, ё бед кунед, аз номи ки омадем имрӯз шумо табрик кунед? Аз номи Эргаш ва Кибриё омдидам. Раҳмат, саломат бошед. Аз номи Керимпошои нозанинатон ки дар мусофират ҳастанд. Гуфтам ки Худо ба шукр ки барои ман чунин падар модар дод. Бори дигар ман он хонадон ба келин не духтар шуда дар омадагӣ. Ана ҳамин падар модари мо, ана ҳамин соҳибҷашнҳои мо бисёр ҳам инсонҳои нағз ҳастанд, инсонҳои нек ҳастанд. Барои фарзандони ман ҳамеша дуогӯй, аз ҳолу аҳволашон хабаргирак ва онҳо ба тарбия метиҳанд, тарбияи нек медиҳанд. Раҳмат, ҳазор раҳмат гӯяд аз номи ман. Будагишон ба шукр. Дилам хоҳад равам бар кӯи модар, вуҷудам пур шавад аз бӯи модар, тамоми рӯи дунёро бидидам, надидам рӯи хуш ҷуз рӯи модар. Зодрӯзатон муборак. Рӯзи таваллудро бори дигар барои шумо муборакбод мегӯем. Имрӯз мегӯянд ки синну соли зан пурсидан аз рӯи одоб нест. Гузаретон меҳмонон, гузаретон ба ҳазур. Марҳамат, дар омода гиранд. Марҳамат. Кибрихона, синну соли зан пурсидан аз рӯи одоб нест, мегӯяд Нурфияти Самарқандба. Олимбобо, Кибрихонам чанд сола ҳоли чашми шумо ба? Чанд ба даромадагӣ? Барои шумо чанд сола? Ҳали 18 сола. Бегзор, Кибрихона чанд сол шуд тӯй шудагиш ба ҳамроҳи Олимбоб? 50 сол, 76 сол. Чанд сол шуд? 50 сол шуд ми? 50 солагӣ тӯй. Набинед ки зодрӯзатон баҳор ба будааст. Баъд аз 8 март. Рӯзи байрам. Ман ана ҳамин баҳор ба зодрӯзатон бо 50 сол боза чанд бор гул падар кардан Олимбобо? Росташа бигӯем. Олимбо закисва дог. Мондаги вақт фақат пули гулдастҳое мевардани шумо ба? Бигзор ҳамеша дами пирӣ ба давлати пириро бинед. Албатта аз номи ана ҳамин Олимбобо дар зери гувоҳии меҳмонон ана ҳамин гулдастаи зебое барои шумо месупорам. Олимбо худатон супоред барои холем. Марҳамат, муборак бошад. Муборак бошад. Замину осмони ман туи модар, туи модар. Ҷаҳони бекарони ман туи модар, туи модар. Дар ин дунё ки бераҳмиву бемеҳрист бунёдаш, ягона меҳрубони ман туи модар, туи модар. Гарам шоир намезодӣ, куҷо ман шеър мегуфтам? Ғазалҳои равони ман, суруди ҷовидони ман, ҳаёту буду набуди ман туи модар, туи модар. Кибриёхола, зодрӯзатон муборак бошад. Чӣ машаққатҳо, чӣ азобҳое ки дидед барои калон кардани фарзандҳо, бигзор фақат ҳузуру ҳаловаташро бинед. Шахсан аз номи келинпошаатон ҳазор раҳмат мегӯем. Барои дуюм биҷони ман раҳмат гӯед, ки мана се фарзанди маро таги қанот карда, меҳру муҳаббаташонро тариқ надоштем. Ман мусофириба мегардам, меҳри модария барояшон дода истодагишон ба ҳазор раҳмат. Худо кунад, ки барои ман алам хел рӯзҳои дидан насиб кунаду ҳамроҳии Олим бобо ҳар дуяшонро ба зиёрати Каъбатилло фиристодан насиб кунад. Ҳамин кошонаи зебоямо бо ҳаҷ-ошиҳо кунем, ба сафи ана ҳамин ҳоҷиҳои Самарқанд боз ҳоҷиҳо, ҳоҷионаву ҳоҷибобоҳо зиёд шаванд гуфта, дар ин моҳи шарифи Рамазон ниятҳои нек кардан барои шумо. Албатта, бо чунин ниятҳо дар рӯи дунё аз ҳама китоби қиматбаҳотарин, ки тамоми дунё тан гирифт, китоби Қуръонро пешкаши шумо мекунем. Зодрӯзатон муборак бошад, марҳамат. Бароят эҳтиром, модар, ҳама сахтиҳо бигзашт, ба пешвозам баро, модар. Туи танҳо умеди ман, туи роҳи сафеди ман. Расид вақти дуогӯӣ, дуоям кун, дуо, модар. Расид вақти дуогӯӣ. Раҳмат, ҳазор раҳмат, марҳамат. Субҳонат, китобро эҳтиёт кунед, тоҷи сар кунед, бигзор қиматбаҳотарин китоб аст. Муборак бошад, зодрӯз муборак, Кибриёхола. 50 сол пеш давраҳои шумо ба тортбурӣ набуданд, тои баё будми? Будми? Торт мубуридем ми? Торт, ширинӣ мубуридем? Торт бурӣ, Ҳусейн? Торт, ширинӣ буридан? Даври инаба набуда. Имрӯз якҷоя ҳозир ҳамроҳи Олимбобо шириниро мебурем. Марҳамат, тортҳоро наздиктар мебиёрем, марҳамат. С днем рождения, льются поздравления. Здесь сегодня кайф и танцы без ограничения. Шамаса кунед, Олимбобо, шумоям бизанед. Шамаса кунед, кани шамаса. Муборак бошад. Понедельник или среда, Муборак бошад. без разницы, приеду, потому что день особый на табло календаря. Хоть на Мазде, хоть на Порше, хоть на Жигули до Польши. Ничего не надо больше, просто быть возле тебя. Ничего не надо больше, просто быть возле тебя. С днем рождения, льются поздравления. Здесь сегодня кайф и танцы без ограничения. С днем рождения, для тебя пою на сцене. Ты с годами только лучше, в этом нет сомнения. Муборак бошад, зодрӯз муборак. Я не Пушкин, не Есенин, я стихами Олимбобо, худатон хӯронед шириниро барои Кибриёхола, доред акун. Но от сердца пожелать счастья, радости, здоровья, дачу где-то в Подмосковье, чтобы на твоем столетии Муборак бошад. могли позажигать. Зодрӯз муборак. Чтобы на твоем столетии все могли позажигать. С днем рождения, льются поздравления. Здесь сегодня кайф и танцы без ограничения. С днем рождения, для тебя пою на сцене. Ты с годами только лучше, в этом нет сомнения. Да, ты с годами только лучше, в этом нет сомнения. С днем рождения, льются поздравления. Здесь сегодня кайф и танцы без бошад. Бо ду чашми хираби нури кӯҳистон модарам, шӯълае аз оташи оташпарастон модарам, мавҷи мӯйҳои сафедат аз сафедии дил аст, бо ҳама пажмурдагӣ сомони бӯстон модарам. Рӯзу шаб хобат намеояд зи сӯзишҳои дил, дар ғами ман кӯча хандон хона гирён модарам. Зодрӯзатон муборак бошад. Лаҳзаҳои хурсандиро муборакбод мегӯем. Акнун суханҳои Олимбоборо мешунавем. Олимбобо, марҳамат, якта табрик кунем. Табрик кунед. Илоҳим кампир шад бадаро. Эй раҳмат, якҷоя дами пирӣ ба давлати пирӣ дар насиб кунад. Кӯша пир шавем, гӯяд накун. Кӯша пир ше. Эй раҳмат. Табрик кунам бобоя. Хай, ба даргоҳи моҳон омдетон имрӯз беразин омба. Ман дар ин невара евара бинетон. Сад бадаретон. Келлама раҳмат. Ёсла кондаготон раҳмат. Бобоям сад бадарон кӯша пир ше. Келнамам пир шавад. Умедҷонам гед, умедҷонамам пир шавад. Умедҷон башки занаш ке кӯша пир шавад илоҳи. Неварем, неварем, чеварем. Эвара, невара, чевара бабин. Ман надаги рӯзои шумо билетон. Хай, хуш омадетон ба даргоҳи ман шом детон. Нури дидем тоҷисар. Раҳмат. Раҳмат, саломат бошед. Марҳамат. Каси шумо наберам шумо ё келин подшоми? Марҳамат. Сад бадаред, она табрик мекунам. Мона ҳам какалонка ки то. Имрӯз ин айби меҳмонон нест ки гиря мекунанд, Олимбобо. Айби микрофон аст. Микрофони мо ҳам хеле одамои гиря медаронад. Сад бадаретон. Марҳамат. Холаҷонато табрик кунем. Табрик. Аввалан бор ҳаминҷа ҳаматон хуш омадетон. Нури дида тоҷи сар. Мана имрӯз рӯзи зодрӯзи Ойтем. Илоҳим Ойтем мана ҳозир 66 ба даромдан. Бо ин сол ин зиёд умри дароз диҳад. Почон ки қӯшапир шавад. Умедам занаш ки бахлӣ шуда нағз ҳаётоша гурзонад. Ман ин се неваришонам ба калон кардан ниятошонба расидан. Ҳамеша ҷобаҷо кардан. Эвараи чевараи невараи ҳамеша бина. Сари моҳон ба додару хоҳарошон ба соғ саломат гарданд. Хуш омадетон. Раҳмат, ташаккур мегӯем. Луқмон, инҷа биё, якта мана табрик кун, инҷа биё неварем ту. Марҳамат, марҳамат. Ассалому алайкум меҳмонон. Онаҷон сад бадаред. Онаҷонам меҳрубонам. Раҳмат. Ташаккур. Албатта Кибрия хола аз номи дугонаи азизи иродоятӣ, аз номи соҳибоятӣ шумоя табрик мегӯем. Имрӯз рӯзи таваллудро бори дигар бароятон муборакбод мегӯем ва албатта суханҳои табрикотӣ бошад агар мешунавем. Табрик мекардагиҳо бошанд агар? Келин биёд якта табрик кунем. Марҳамат. Ассалому алайкум. Меҳмонҳои азиз, хуш омадетон ҳамин даргоҳи Ойтулломноба. Ман Ойтуллома имрӯз рӯзи зодрӯзашон ки табрик гуфта ва ин кас умри дароз, ризқи фаровон, сиҳату саломатӣ, илоҳим ҳама вақт ҳам хел рӯзакҳои хурсандетон ба ҳама комон якҷоя шуда нишон кардана Худои меҳрубон ҳама комон ба рӯз насиби рӯзӣ гардонанд. Илоҳӣ кам ҳузури невароатонро бинед. Невара келинам биёреду аз дастакош чой нӯшида эвариҳоя калон кунед. Сетиша калон Ҳама кард. вақт шу хурсанд гардед Ойтулло. Соғ саломат боштон. Раҳмати калон шумо ме. Ниятам барасам. Раҳмат. Раҳмат, ташаккур. Кибрия хола, акнун бо роҳбарии шумо агар ифтор карда шуда бошем, агар аз нозу неъматҳо хӯрда бошем, агар рақсро таклиф кунем, майлаш ме? Ширкада усул мекунем, мерақсем. Олимбобо аз саҳна рафтанаш нест. Якҷоя мерақсем, хурсандӣ мекунем. Худо кунад ки ҳамин кошонамо барои ҳаҷ ошиҳо омада шуморо табрик кардан насиб кунад. Марҳамат, сурудҳои шух барои шумоён. Мерақсем, зодрӯз муборак. Gapirmanga, gap qaytarma gapimga, ibi ibi demay tojikka, o'rgangina. Kane, shakar mane, tonai tonai tonam kane, nabot mane, mor mane, inja bio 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 tu kane. Asal tunestam, shakar tunestam, nabot tunestam, hamara tunestam. Ey dukhtarak chashme ziro, ibi muram manam yakta qiro, oy dilam dilam xolam faramosh, dil qalbim tu xasta xomosh. O'zbekcha gapirmanga, gap qaytarma gapimga, ibi ibi demay tojikcha, ko'rgangina o'zbekcha. O'zbekcha gapirmanga, gap qaytarma gapimga, ibi ibi demay tojikcha, ko'rgangina o'zbekcha. Oy anar anar بیا بالینم شبنم گلنار بیا بالینم. Oy anar anar بیا بالینم شبنم گلنار بیا بالینم. هر کوکل زد اختر دارد در خانه عشق دلبر دارد. هر کوکل زد اختر دارد در خانه عشق دلبر دارد. Oy اوج برار بیا بالینم شبنم گلنار بیا بالینم. Oy اوج برار بیا بالینم شبنم گلنار بیا بالینم. Oy انار انار بیا بالینم شبنم گلنار بیا بالینم. Oy انار انار بیا بالینم شبنم گلنار بیا بالینم. ما راز غمت خانه می آید در موی سیه شانه می آید. ما راز غمت خانه می آید در موی سیه شانه می آید. ای باغ و بهار بالینم، ای باغ و بهار بیا بالینم شبنم گلنار بیا بالینم. ای انار انار بیا بالینم شبنم گلنار بیا. هر کوکوی زد اختر دارد در خانه بیا بالینم. ای انار انار بیا بالینم شبنم گلنار بیا بالینم. ای انار انار بیا بالینم شبنم گلنار بیا بالینم. ای انار انار بیا بالینم شبنم گلنار بیا بالینم. انا ساعت نهار بینست горки. Инак бинандаҳои азиз, имрӯз мо дар маҳаллаи Гулистон меҳмон шудем дар хонаводаи Олимбобо. Кибриёхоларо дар ҷашни зодрӯзашон табрик карда, лаҳзаҳои хурсандиро ҳамроҳи шумоён ба ҳам дем. Имрӯза табрикотро аз мусофират аз номи келинпошояшон, аз номи Иродоитӣ, аз номи се фарзандон, аз номи аҳли оилаашон баргузор кардем, ҳамроҳи шумоён пешкаш кардему. Бо мо бошед, бо шабакаи Шаҳнон саломат бошед.